дар идомаи сафари расмӣ ба давлати Кувайт дар маркази тиҷоратии фароғатии Авеню асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо директори генералии маҷмуату шарикот Ал-Шоеъ Муҳаммад Ҳамад Ал-Шоеъ мулоқот кард. дар ҷараёни вохӯрӣ бо ин соҳибкор ки яке аз тоҷирони маъруфи Кувайт ва мамлакати халиҷ мебошад, барномаҳои иқтисодии Тоҷикистон дар соҳаҳои энергетикаи миёна ва хурд, санъати ранга, сабук ва хӯрокворӣ, сохтмон, кишоварзӣ, коммуникатсия, муаррифӣ ва зарурати ҷалби сармояи кувайтӣ барои татбиқи онҳо ба миён гузошта шуд. таъкид гардид ки тарҳу лоиҳаҳо дар соҳаи иктишофу истихроҷи канданиҳои фоиданок, коркарди маҳсулоти кишоварзӣ ва чорводорӣ, паррандапарварӣ, моҳипарварӣ, истеҳсоли маводи сохтмонӣ, фаъолияти бонкиву суғуртавӣ ва ғайра метавонад барои ширкатҳои Тоҷикистону Кувайт хеле судовар бошад. имкони ҷалби қувваи корӣ ва дар сохтмони коллеҷу муассисоти иҷтимоӣ ва маърифатӣ омода намудани мутахассисони касбии тоҷик кори ниҳоят судманд ва яке аз роҳҳои дигари ҳамкорӣ номида шуд.